Ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бардоро ва хоҳарои азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настеренотон созай. Имрӯз чӣ хеле десем бардоро бо як навори нави хонаҳои фурӯшия. Бардоро навори хубай не ки заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. Марҳамат, видеои моро то охирша тамошо кунем. Бардоро беҳтарини баъд омадагиай. боварӣ дорам ки ҳамин нархҳои ҳамин хона, замин ё квартира 100% шумода маъқул мешава. тамошо кунем бардоро чӣ хеле ки дастгиритон сис шидаги ҳамун як дона лайки бепала бичқен ҳамин лайко 1000 шава гапто надорам. ба битонен ҳамин видеоро дар имотон падилица кунем. агар ягон каси ягон чизи фурӯшӣ дошта боша ин ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапаш рӯй кунем. бародарҷоно рафтем. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, бардоро ина навора сар кардем. бо диққат рӯи экраntона нигоҳ кунем ки мисол вақти мо гап мезанем хишракак бифаҳмем. бародарҷоно хуб, ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, наздики повороти аэропорт. 4 сотих заминай бародарҷоно, форатон 2 сотихшам отделни мефурӯша. ову свет ҳастай. 4 дар хонара фундаменташ рехтагиай. гирди замин бародарҷоно маҳкамай. документош 100%. ҳамсоё ҳасан зиндагӣ доранд. раҳаш асфалт кардагиай. бардоро пеши ҳами заминда мактаби нави замонавиам ҳастай. нархша 200 000 сомонӣ мега. бардоро бо арзонам мешава. соҳиби ҳамин замин гуфтагия ки ягон духонага ай навастройкаам боша алиш мекунем. ина номрои телефонаш, номрои расияш. мо метавонем ки маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо ё занг бизанен ё ватсапшда бинависен. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, бардоро лайкҳоро фаромӯш накунен. лайкотон 1000 шава, бо мо хеле хирсан мешем. хуб, ин хонаи десем бардоро хонаи беҳтаринай, хонаи нозанинай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Ҷӯйбодом. аз управлени гаи 5 километр дуртар бардоро. аз управлени гаи 5 километр дуртар. ай бозори Балх бардоро 2 километр дуртар бидай. шаҳри Душанбе дар Ҷӯйбодом ай бардоро наздикишда мактаби нав астай. 5 сотих замин, 3 дар хонаи беҳтарин сохтагиай. оз бо мисол ремонти хонаҳорам бинен зури бадай. 3 дар хонаи бардоро 2 ҳамом дора, 1 ҳоҷатхона. ремонти хона чӣ хеле гуфтам, ремонти замонавӣ, ремонти ба дараҷаи олӣ кардагиай. оби светаш доимӣ ҳастай. ина дарвозаи қимат, деволи баланд, ҳамаш хушрӯай. документошам 100%. нархша 450 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. ина номрои телефонаш бардоро, не поёнги номерашда имо ватсапам дора. оз бо дайнаи барш бардоро ҳамаи маълумотоша барои шумо навистагиам. агар форатон видеоро пауза кунен, ҳамаша бихонед. номрош аст, шумо метавонед маълумоти бештара ё зангаш бизанен. ҳами якада беҳтарин нархай. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, бардоро монда нашида бошен. ҳамун як дона лайки бепала биҷқен. хонаҳои ози ина заминиро гап мезанем. ба 2-3 замини арзон астай, баъд квартираҳои арзон мешава. боварӣ дорам ки ҳамин видео ягон хона ё замина ё квартира мехарем, барое ки нархҳои беҳтарина мондагиам. хуб, бардорои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Ҷангалак. 3 дар хона, дар даруни хона. хуб, ҳамом дора гуфтагиай. 6 сотих замин, гирдиш маҳкам, об свет ҳастай. нархша 100 000 сомонӣ мега, бо маслиҳатам мекунем, яъне ки арзонам мешава. ина номрои телефонаш, номрои расияй, да ҳамин рақамҳо ватсапам дора. шумо метавонед ки чақчақа қатъи ҳами ака бикунен. беҳтарин нархай бовар кунен, 100 000 сомон. хуб, тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, бардоро аз киҷое ки замин, хона ё квартира даркорай, дар комментария бинависен. ман агар арзонтар шаёфтам, барои шуморо навхел рекламаш мекунам. бардоро ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хуросонай. 21 сотих заминай, 21 сотих замин. 3 дар хона, 1 кайлдор. бардоро ҳамомаш дар дарни хонашай. ҳамомаш дар дарни хона бидай, ҳоҷатхона дар берун шай. ремонти хона миёнай, гирди хона маҳкам кардагиай, ҳар хела дарахтоам доштай. бардоро оби светшам бидай. 100 метр дуртар магазин, мактабам ҳастай. бародарҷоно, нархи ҳамин хона 180 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. 21 сотих замин, 3 дар хона, нархш 180 000 сомон. чӣ хел нархи арзон бардоро. ина номрои телефонаш, занг бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба як замини фурӯши дига.
нархиш неки арзон ай бовар кунем. хоб замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб 4 сотиқ заминай ана як хел стройматериалаш харидагӣ овардагӣ будай. соҳиби замин гуфтагие ки ҳавлии фурӯшӣ бо 4 сотиқ замин як хонаи 3/4 дора деҳаи Навобод. хоб ноҳияи Варзоб ай тарозуи мошинҳо 2 километр болотар будай. наздикиш да 300 метр дуртар мактабам будай. бардро свет ҳастай овуш то пеши ҳами замина омадагиай. гирди замин ана басетка маҳкам кардагӣ будай. бардро чихеле гуфтам дар ноҳияи Варзоб 4 сотиқ замин нархиш 55 000 сомонӣ мега. чихел нархи арзонда бовар кунен. ина номрои телефонаш занг бизанен. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. дар видеои пешина яду бародар нависта буд ки ай шаҳри Душанбе ягон замини арзон бумон. мо да гуфта будам бародаро ина як замини арзон ёфтам ва касе мисол ай ки ҷое ки замин кофтеса бинависен комментарияда. мисол ай шаҳри Бухтаре ё шаҳри Хуҷанда ё ай шаҳри Ҳисоре бародаро ма ҳаракат мекунем ки биём барои шумора. хоб замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародарҷоно 4 сотиқ замин ана як хел стройматериалш овардагӣ будай. уна сурати қимай чи ай сангай овардагӣ будиян. хоб соҳиби замин гуфтагие ки 4 сотиқ замин битонаш рехтагӣ дар хонара як кайл дорам рехтагӣ будай битонаш документош 100%. дар шаҳри Душанбе 4 сотиқ нархша 80 000 сомонӣ мега. марҳамат занг бизанед. бародарҷоно эълонмона давом метем. касе ки тамошо кардесай агар битонен ҳами як дона лайки бепала биҷихена ҳами видеои мора дар имо дар дига сайтҳоятон поделиться кунед. бардор ҳам як балок кунед лайкотон 1000 шава бозур мешавада. мисол як рӯз пас ду рӯз пас барои шуморо наворои тенҷ мекунам. хоб ин замин десем бардор қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. номи пешинаш Регарай. хоб 8 сотиқ заминай 8 сотиқ замин. мисол як хел стройматериалш овардагӣ будай. қим санг бо дига чи мумкин овардагӣ будай. хоб як времянкаи дигарам доштай. дар шаҳри Турсунзода 8 сотиқ замин нархиш 60 000 сомонӣ мега. ина номрои телефонаш бовар накунӣ занг биза. дӯстони азиз, замини фурӯшиай ин сурате десен замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар ҷамоати Киров 1 3 сотиқ замин дар сентри ҳами Киров будай. дар наздикиш масҷид мактаб балниса ҷамоат ҳастай. ов дар дирни хона мисол ба ҳам пеш мегзара гуфтагиай. гирди хона маҳкам кардагиай. фундаменти ду дар хона ва банияш тайёр рехтагиай. хоб бардро ошхона дора кладовкаи калон сохтагиай гуфтагиай. срочни сумум дар корай ба ҳамин хотир арзонаш кардагиам. хоб касе харидор боша биёяд замина бибина ба гап мезанем гуфтагиай. 3 сотиқ замин дар шаҳри Бохтар Киров 1 нархша 47 000 сомонӣ мега. ина номрои телефонаш марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, касе ки тамошо кардесай мегзарем ба квартираҳои арзони фурӯшӣ. ин квартираи десем бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хоб райони Рудакӣ гуфтагиай. як хонага дар 3 этаж қарор дорад 32 квадратни метр. дом новостройка хона без ремонт коробка. соҳиби хона гуфтагиай ки хонаи фурӯшӣ дар роҳи Ленинград. хона тайёрай гуфтагиай дар лави раҳай гуфтагиай дар наздикиш. хоб дар наздики ҳами дом мактабам будай. савдо дар дуруни хона. мисол касе харидор боша биёяй хонара бибина бо арзон мекунем гуфтагиай бардро. чихеле гуфтам шаҳри Душанбе райони Рудакӣ як хонага дар 3 этаж нархша 129 300 сомонӣ мега. 129 300 сомон. ина номрои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. аз сабабе ки дар видеои пешина бисёри бародаро хоҳаро нависта буданд ки аз шаҳри Душанбе хона квартира бисёртар мо ба ҳамин хотир бародаро ина як квартираи фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе. духонага дар 1 этаж қарор дорад 40 квадратни метр қариби бозори Корвон гуфтагиай. дом новостройка хона ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагиай ки под абой мекунем. хоб дар треза хонара мечаспонем гуфтагиай. шпаклёвка мекунем. хоб унитаз ванна бо мисол ҳамаи чизоша мечаспонем метем гуфтагиай бардро. хоб айраи калон 200 метр дуртарай. хоб 13 маршрут мегарда 55 33 56 42 41 52 ҳами рақамҳо мисол бардро ҳами территорияда маршрут мегзаштай. чихеле гуфтам дар шаҳри Душанбе духонага нархиш 130 000 сомонӣ занг бизанед.
бардро элона давом метиҳем аз ки ҷое ки хона ё квартира ё замин дар кора дар комментария бинависен. Ман агар арзонтар ёфтам барои шумо ренам хел рекламаш мекунам. хоб ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе райони Ленинский гуфтагиай. як хонага дар панҷум этаж қарор дорад 40 квадратни метр дом новостройка хона без ремонт коробка гуфтагиай. хоб соҳиби хона гуфтагиай ки як хонага 40 квадратни метр дар Ленинский район пеши бозорда бо савдо мешавад гуфтагиай. бардро чхеле гуфтам шаҳри Душанбе Ленинский район як хонага панҷум этаж дай нархша 128 000 сомонӣ мега. бо мумкин арзон кунам. ин номерои телефонаш марҳамат занг бизанед. бардро квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Сарбанд. номи наваш Леваканда. бардро касе намедона домои пешинаи хона ремонт дорад. бардро соҳиби хона гуфтагия ки як хонага дар якум этаж қарор дорад доми 4 этажае. чхеле десем бардро дом 4 этажа будай таъмири хона миёнаи термес дорад. дар шаҳри Сарбанд. номи наваш Леваканда. бардро хоб нархша 100 000 сомонӣ мега. чхел нархи арзонда бовар кунед. ина номерои телефонаш марҳамат касе ки сум дорем бардро хонара бихарен пушаймон намешен. дӯстони азиз эълонмона давом метем. дар видеои пешина нависта будам ки аз шаҳри бохтарам квартираи арзон муфта будам бардро. ина як квартираи фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри бохтар. номи пешинаш Қурғонтепа бардо аҷоно. як хонага дар 3 этаж қарор дорад 37 квадратни метрай райони 14 микрорайон гуфтагиай. домои пешинаи хона бардро ремонти хай миёна дора биге мешавад. соҳиби ҳамин квартира гуфтагиай ки дар шаҳри бохтара як хонага панелни домои пешина дар 14 микрорайон дар 3 этаж як хонага дар 3 этажае. нархша 170 000 сомонӣ мега бардро. 170 000 сомонӣ як хонага дар шаҳри бохтар. бо арзонам мешавад. марҳамат бардро касе харидорен занг бизанед. тамошобинони канали Саудотиҷӣ бад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза касе то охири видеора тамошо кард дар комментария рақам 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатъима тамошо карден. ва бардоаҷоно агар видео махқул шуда боша ҳамин як дона лайки бепала бижиқен ҳамин лайкҳо 1000 шава бо мо хеле хирсанд мешен. як рӯз пас ду рӯз пас барои шуморо наворои тенҷ мекунем бардро. нам хеле буд бардро видеои имрӯза аз ки ҷое ки хона замин ё квартира дар кора дар комментария бинависен. ман ҳатман дар видеои оянда агар арзонтар ёфтам барои шуморо нам хел рекламаш мекунам. раҳмат барои дастгиритон бардро. раҳмат барои лайкотон. раҳмат ки мисол дар комментария мисол фикрҳои беҳтаринтона менависен. зинда бошен. хайр.